ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 15 майи соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 166 сомонӣ, бо қурби интиқоли маблағи Спитамин Бонк 167 сомонӣ. имрӯз пешкаши шумо 16 та хонаҳои фурӯширо мекунем аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 60,000 сомонӣ сар мешаванд ва дар имрӯзанавормон пешкаши шумо мегардад квартираҳои фурӯшӣ ки нархҳошон аз нархи домсоз арзонтар мебошад. дар шаҳри Душанбе хонаи рақами 1 хона бо нархи ҳамагӣ 90,000 сомонӣ, ҳавлӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 210,000 сомонӣ, корхонаи фурӯшӣ бо тиҷорати беҳтарин, мағозаи фурӯшӣ бо нархи 60,000 сомонӣ ва ҳавлии фурӯшӣ бо нархи 185,000 сомонӣ. квартираҳоям бисёре, боз махсус аз шаҳри Душанбе хонаҳоям бисёр мебошад. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависен чӣ хели хона шумо дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, агар ба шумо битони аълосифат ва бо нархи дастрас лозим бошад, пас ба шумо корхонаеро тавсия метиҳем ки битони аълосифат аз марка 150 то марка 350 дошта бо нархҳои арзон мефурӯшанд. 24 соат кор мекунанд. доставка даруни шаҳр аз 12 куб боло ройгон мебошад. як занги телефонӣ аз шумо бурда расонидан аз мо. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp, имо, Viber доранд. марҳамат дӯстони азиз, канали Dom TJ тавсия метиҳад. тамошобинони гиромӣ, мехоҳем ба шумо хона неву хонаҳои фурӯширо пешниҳод кунем ки ҷойгир ҳастанд дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Гипразем, назди донишгоҳи молия. дар ҳамин минтақа айни замон сохтмони бино рафтааст. бинои иборат аз 16 ошона айни ҳол дар ҳолати котлован мебошад ва нархҳои мондагимон мегӯяд соҳибош дар домсоз дахолат надорад. кредит нест, танҳо нақдӣ. дар ҳолате ки дар савдо мошин ворид шуд, нарх ҳам тағйир меёбад, яъне ки мошин ҳам қабул мекунанд. ин нархҳо нақдӣ 100% пардохтанд. аз мо битонзаводаи ҳамин гуна хонаҳои арзон лозим бошад, дигар минтақаҳоям ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, дар ошонаи 11 ва ошонаи 12 хонаҳои фурӯшӣ доранд. дар рӯи экран буромад ҳамаи масоҳату нархҳошон. марҳамат, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои 97 56 34 34. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. дар дигар минтақаҳоям хонаҳои фурӯшӣ доранд. худи ҳамин дом аз рӯи шартномааш бояд охири соли 2023 сохтмонаш ба итмом расад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 6 сотиқ замин, 2 дар хона, 1 веранд. хона коробка мебошад. об ва свет ҳастак, ҳуҷҷатошам 100%. санг, қум, шебен овардагиай, қарибижда мактаб, беморхона, магазин ва масҷид ҳаст. нархаш ҳамагӣ 90,000 сомонӣ мебошад. дӯстони гиромӣ, арзон ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0360 мебошад. имо, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед дӯстони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Умари Хайём, 5 сотиқ замин, фундаментҳои 4 дар хона рехтагӣ, боз 3 коридор, 1 подвали болош монолит, ванна, кухни, нонпазхона, туалет тайёр. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад, дарвоза дорад. нархаш бо маслиҳат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Тоҷикистон WhatsApp доранд, рақамҳои Россиям WhatsApp. марҳамат дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ, ҳавлии хуб мебошад. ҳатман як занг зада муроҷиат кунед ва комментариятона хондум. якчанд бародаро хоҳиш карданд ки аз шаҳри Кӯлоб квартира шавад. хоҳиштон қабулай, насиб иншоаллоҳ дастрас кардем, ҳатман дар канал мепартоем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 12 сотиқ замин, 1 дар хона, 1 кухни, туалет ва баня дорад. якчанд дарахтони мевадиҳандаам дорад ва 1 коттеҷи сехонагаи нотайёр ҳам ҳаст.
адрес поёни бозори Корвон, кӯчаи Графзавод. Аз роҳи Калон тақрибан 1 километр роҳ аст то хоная. нархи хона 210 000 сомонӣ. боз муомилаам дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, ватсап дорам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷиргатол. 19 сотиқ замин, бениҳоят замини ҳавлии калон аст. 3 дар хона ва кухнӣ дорад. боғи 30 дона ниҳоли себ ва 50 дарахти арар. хона қарор дорад дар ноҳияи Ҷиргатол, ҷамоати Лахш. нархаш 150 000 сомонӣ. боз чахчах дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, ватсап дорам. дӯстони азиз, ба шумо корхонаи риштабарориро пешниҳод мекунем. бо диққат гӯш кунед. дар як сменаи корӣ 1000 метри кубӣ матор медӯзад. дар як шабонарӯз 3000 метри кубӣ матор медӯзад. аптарка ё ин ки ватн аз пахта ё ин ки пашм. ҳамагӣ замине ки ба ҳамин корхона тааллуқ дорад, ба ҳамин коргоҳ 65 сотиқ мебошад. иморат худаш 7.5 сотиқта ҷойгир аст ки таҷҳизот ҷойгир мебошад. дигар заминҳо дар гирду атрофаш. иморате ки таҷҳизот ҷойгир мебошад, бараш 23 метр, дарозияш 72 метрро ташкил мекунад. 100% омодаи кор мебошад. 1656 метри квадратӣ. бениҳоят як корхонаи калон аст. ба кор 100% тайёр аст. нархаш 3.5 миллион сомонӣ. бо имораташ, трансформатор, ҳамаи таҷҳизотош хати 3.5 миллион сомонӣ мебошад. доллар, рубл дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, касе мехоҳад корхона харидорӣ кунад, тиҷорат созад, марҳамат варианти беҳтаринай. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. занг зада маслиҳат кунед. барои маълумоти бештарам марҳамат метавонед занг зада пурсон шавед. корхона дар ноҳияи Қубодиён ҷойгир аст. корхонаи риштабарорӣ бениҳоят як заводи калон аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем, кӯчаи Навбаҳор 2, доми 2, квартира 63. дар сеюм ошёна қарор дорад. худи бино аз 5 ошёна иборат мебошад. навастройка. мардум аллакай 5 солай зиндагӣ доранд. духонага бо масоҳати 62 метри квадратӣ. барои духонага масоҳати хуб аст. 2 ҳуҷра, кухнӣ ва ҳоҷатхона бо ҳамом алоҳида мебошанд. ремонташ чернаво, яъне ки электрика, сантехника кардагиай аз коробка дида хубтар мебошад. нархаш 26 000 доллар. бо савдо мешавад. срочна фурӯшиай. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, ватсап дорам. магазинҳои фурӯшӣ 4 та магазин дар ноҳияи 5, байни бозори ноҳияи 5 ба 4 мебошанд. магазинҳо полни наванд, ремонт кардагӣ, кор накардагиянд. 60 000 сомонӣ мегӯянд ҳар якташа, яъне ки ҳар як магазин 60 000 сомонӣ мебошад. алоҳида ё ин ки метавонед ҳамаашро якбора харидорӣ кунед. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 31, 32 мебошанд. ватсап доранд дӯстони азиз. магазинҳо боз такрор мекунем 5 ба 4 мебошанд. 4 та магазине бо нархи ҳамагӣ 60 000 сомонӣ дар байни бозори ноҳияи 5. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, маҳаллаи Каюнуш. 4 хона, калидор, веранд, 6 сотиқ замин. заборош маҳкамай барак дорад. як хонаи зимистоннабоз ҳаст. кухнӣ, баня, анҷомхона дар баракош. ҳамаш қоидавӣ маҳсулотош қимат. трезаҳо пластикӣ, туркӣ, танировка. дарош ай Москва овардагиай харидори аниқ боша, биёяд тамошо куна, мегӯяд соҳибаш. нархи ҳавлӣ 270 000 сомонӣ. бо савдо мешава. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Саёд. ҳамин ҳавлия дӯстони гиромӣ, мо махсус навори алоҳидаша дорем. сёмкаи алоҳидаш ҳастак. дар комментария ҳамин видео ман ссилкаша мемонам. марҳамат дар омада тамошо кунед. ҳавлии хуб аст. 6 сотиқ замин, як ошёна, 3 дар хона дорад, техпаспорт ҳаст.
коробка мебошад. ҷойгир аз дар шаҳри Исор, деҳаи Сайёд. Нархаш ҳамагӣ 185 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 1142 мебошанд. WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, пеши бозорчаи Гулистон, дар 4 ошёна қарор дорад. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. бинои советӣ, духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ. соҳибаш мегӯяд ки ҳамаш садфоизай, оби гарм, кондитсионер, кришаш нав, ягон проблема нест, медрои зиндагӣ мекунӣ. ҳамсояҳо аҷоибот зур. варианти алиша мешавад дар шаҳри Ваҳдат дуюм ё ин ки сеюм ошёна бошад. нархи ҳамин хона 240 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад иншоаллоҳ, мегӯяд соҳибаш. марҳамат, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. боз хотиррасон мекунем ки хона балкон ҳам дорад, лоҷия. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештараномаш Қурғонтепа. се хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ. масоҳаташ дар ҳақиқат барои се хонага кам аст, дӯстони азиз, чиба ки аз рӯи стандарт агар гирем, ин масоҳати якхонага мебошад. хай баъзе соҳибои хонаҳо ба духонага табдил метиҳанд, баъзе не, бисёриҳо. ин соҳиби хона бошад ба се хонага табдил додагиянд. ин дар ҳақиқат кам аст барои се хонага. дар 6 ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. хона беремон мебошад, коробка, худи дом аз 10 ошёна иборат, лифтдор, новостройка ҷойгир аст дар кӯчаи Айнӣ, рӯ парои части СНГ. хона перегородкаҳош монтаж, штукатур кардагӣ, тайёр, метавонед ремонта сар кунед. нархи хона 225 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештараномаш чиқадре ки гуфтем Қурғонтепа, 4 дар хона, 5 сотех замин плюс кухни, ҳамоми дарунӣ. ҷойгир аст дар маҳаллаи Партадил, аз автовокзали Қурған тарафи роҳи Душанбе то дари хоная 3,5 километр мебошад. бо этаж, яъне бо квартира низ иваз мешавад. ҳама ҳуҷҷатҳояш хуб, 100%. нархаш 220 000 сомонӣ, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ва дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем ки якчанд муддат пеш ба шаҳри Бохтар сафар доштем. барои сёмкаи хона як духонагаро қабул кардагем дар ҷои бениҳоят хуб. интизор бошед, камтар пас видеои алоҳидааш мебурад. ва аз шумо дӯстони азиз ҳамеша як чизро орзумандем, ин дастгирӣ лайк монен, дар канал обуна шавен, дар комментария ақаллам ягон чия бошад нависен, фикрҳои худтонро баён кунед ва видеои моро дар имо, дар WhatsApp, дар куҷое ки тонед падилитса кунед. дӯстони азиз, ба дӯстонатонам тавсия диҳед. чӣ қадаре ки аз тарафи шумо дастгирӣ зиёд мешавад, ҳамон қадар аз тарафи моям меҳнат зиёдтар мешавад. раҳмати калон дӯстони азиз. акнун мегузорем ба хонаи навбатӣ. боз як хонаи фурӯшии дигар дар гипраземи шаҳри Душанбе. духонага бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар 11 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. 2 та лифт дорад, якта лифти боркаш, яктаи дигар одамкаш. спалниш 4 метру 36 сантиметр дарозиш, бараш 3 метру 37 сантиметр дарозиш. зал дарозиш 6 метр, бараш 3 метру 50 сантиметр, яъне 3,5 метр мебошад. кухня дарозиш 3 метр, бараш 3 метр, коридор дарозиш 4, бараш 2,56. дар пеши бозори Сомон, аптови бозор ҷойгир аст. деҳқон бозорам дар наздаш, яъне бозори Гипразем. мактаби 91, Садик, больница, Кормон пиёда меравад. мактаби 91 агар хато накунам рӯ парои ҳамин домда мактаб астак. марҳамат дӯстони гиромӣ, нархи хона бошад 25 000 доллар, сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. акнун расид навбати шаҳри Хуҷанд. духонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 3 ошёнаи бинои новостройка. хона беремон мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар 18 микрорайони шаҳри Хуҷанд. соҳибаш мегӯяд ки новостройка 1 сол пас дом буд мешавад. нархаш 275 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. духонага бо масоҳати 81 метри квадратӣ. ин масоҳат барои духонага бениҳоят хуб аст.
дар 10 шонаи бинои новостройка. худи бино аз 11 ошона иборат мебошад. хона бе ремонт аст. коробка ва ҷойгир аст дар шолка комбинат пеши магазини марҳабо. духонага, лекин варианти сехонагаам карда мешавад. нархи хона 290 000 сомонӣ боз савдо дорад ва ба ҳамин набор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. кадоме ки набора то охира тамошо кардаге ҳатман дар комментария рақами 16 нависен ва боз хай метонен фикрҳои худро оиди набор ва ягон пешниҳод доштагӣ бошем гӯен ё ки агар мо хато кардагӣ бошем ҳатман нависен. дӯстони азиз, ҳама ҳамин чизро хонда як хурсанд мешавем. раҳмати калон, то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.